Салом салом дӯстони азизу гиромӣ, саломи бегоҳи рӯзӣ. Лаббай. Нақс кардӣ, монди хе мультик тамошо кун. Бегоҳи рӯз шудаи баъд ман видео съёмка кардам, инҷа либосҳои овардам, то ки ҷобаҷо кунам, бо онҷода ҳастанд либосҳо намедонам ки хушк шуда бошанд ё ки не. Имрӯз стирка монда будам, имрӯз дароз махдам тоқа хонада будам, ҳеҷ кан набуд гӯем. Нилуфар садик шавҳарам кор, хай обед омадан тамом ва ҳиҷо низ набромадам. Ҳамин рӯзи дароз аз субҳи саҳар гӯем ҳамин жалюзиё гузарондагӣ то ҳозира, барои он ки берун беҳади бад гарм намешад буромада, вапше намешад. Кондитсионера саҳар монда будам, ҳозир киштамша ай вай гӯем. Хай пасти бадаш накарда будам, яъне хныки бад набуда, нормальный будак. Ва рости гап дӯстони азиз, вақте ки дари ҳамҷа мекушои ку мегӯи ки ягон дари духовкае кушодести беҳад гарм ҳастай ки ва либосҳо инҷатан ва фикрам ҳоли пура хушк нашидян. ва киштам берунда офтоб кардам ки то ки хушк шавад ва бегоҳӣ садик рафтанда, барои ки вай дига киртаҳо ҳамаш қариб ки танг ҳастанд, намехом вай пӯшидан ҳаст, уже камтар гӯем танг шудагӣ ҳастанд, намефурад пӯшидан. мехоҳам киртаҳои кушоди хушк бошад, янгам киртаҳои уже духтиян як рӯзда. ва гуфтанд ки биё, гуфтам ки наметунам ман рафта умуман янга. ва бо бегоҳи рӯз давочам гуфтанд ки ман Нилуфар рафта худам мегирам мерам ва якчанд дута киртае ки намепӯшидам, не ки материалаш хушрӯ будак, танг будан, якташ остин калта буд, якти дигараш остинош танг будан, намепӯшидам шуна. ва янга ма гуфтам ки ҳамин хе ранги майкача бари Нилуфар да, гуфтам киртача изорча кунен, гуфтам барои ҳамин Нилуфара бурдан ки размероша гирам, киртаи кушода ки хушрӯҳак дузамша гуфтан. ва гуфтам ки пага хубтараш ки шумо биёен, паго пухту паз мекунем. Як намуд пирог оварда будан, ба мазза буд, ҳамон пирогшуна мехоҳам ки рецептиша фаҳмидан ки чӣ хел мепазиша ва чӣ меандозиша, маҳсулотоша овардагӣ ҳастанд. ва ҳам бо пага мехоҳам ки гулкарам кати фарш тайёр кунем. бисёриҳо ҳавая пурсидан, дар ҳақиқат дӯстони азиз ба мазза мешавад. ва бо салати боқлаҷона. ва рости гап ман рӯзи шанбе очам шуна нагуфта будам ки боқлаҷон гиред, не ки овардиян, хай гуфтам ҳеҷ гап не, вай кати ҳамихел помидору бодрингу чесноку картошкаву ҳамихели чизо кати кабути пабути бошад андозен, ҳамаша алдараш карда вай када салат кардем, хӯрдем гӯем ҳамихе. ва ҳатто ман успед накарда будам ҳама чизаша майда карда андохтанда бурдам. ҳамхе вай боқлаҷонаш бамазза буда буд, ҳам жарини хушрӯ бамазза шуда буд. Ранги семечка бар ин шишта ҳамхел хурдан шуна ва камаш тагашда монда буд. ба ҳамхе помидору бодрингу чеснок ҳамхели чизо майда кардам ки ақаллан камтар бо нақстар шавад, хушхӯр шавад гуфта хӯрок кади хӯрдем. баъд ҳамхе дӯстони азиз, ҳамхе саволҳо ва бо дар бораи аллергияи Нилуфар бисёриҳо гап задан дӯстони азиз. ва бо гуфтан ки гул бировардагист, мумкин не дӯстони азиз, ва гул бировардагӣ нестай Нилуфар, вай уже гулаша бировардагӣ ҳастай ва вай сол бироварда буд. Вай сол буд ё ки вай солаш буд, набинан чӣ хел ҷубор пури об, чӣ хел нағз, аҷоиб буд. оби куҷо бошад, хеле рехтест об, оби кран бошад, оби чӣ бошад. набинен кондитсионери мо аз вай даргиро, обаш ҳам хе бисёр рафтагӣ. ой Нилуфар аллергия бировардагӣ ҳастай, рости гап намедонам ки аллергия ай чӣ бошад, барое ки уколашам кардем, аллергия кард, сиропашам додем, аллергия бировардак ҳамхе. намедонам, бо гуфтанд ки ай гармӣ аллергия, намедонам ки ай гармӣ чӣ хел, барое ки масалан у вақто хонада буд, садик намерафтак. Ака ду рӯз шуд ки ай рӯзи душанбе шуд ки садик рафтезай. дӯстони азиз, садик беҳтарин чӣ ҳаст? хубтараш ки садик равад Нилуфар. сиёҳошам афсӯс ки дер ҳеҷ не ки садик қабул кунанша. беҳатам хел давудоваш безеб ки
одама зиқ мекунонад. барои он ки Нилуфар саҳри садик мерад бегоҳӣ баъд мебиёд. фақат ҳамон садикда хоначашонда мехӯранд, тамошо мекунанд, бозӣ мекунанд, хоб меранд, ба бегоҳи рӯз баъд мебиёд. агар ки хонада бошад, агар конечно режим безеб мешавад. барои ҳамин гуфтам ки ай ҳама хубаш ҳамон садик ҳаста. мана 3 рӯз бозае ки худо ба шукр садик рафтеста, ҳичи не, на касал, на аллергия, ҳичи несад, чашм нарасад. худо ба шукр, илоҳи мамхе бошад. ва сиёвуш имрӯз мана бо саҳар каҷи температура карда буд, сулфа, намедунам ки вообще намедунам барои чи ҳам хеле мешад. ма мегӯям ки ай кондитсионер шуда боша, барое ки 2 рӯз хонаи момо шуда будем. Кондитсионер ва ё нито мондагӣ ҳастад, нито нею ҷои 6 со нито ҳамхел мешини рӯпарӯд кондитсионера. аминаш безебай. ман мегӯям ҳама хел шуда бошад. кани сиёвуш, кани сиёвуш, шумо сиёвушен? сиёвуши хулиганен? не хулиган нестен шумо? молодец шумо. ана мехели дӯстони азиз, ва ман низ ҳама хел аҳвол гӯем. ман низ баъди уколо хела нағз шуда будам, хела чаққон шуда будам, коргар шуда будам. некем бо ҳама хел ҳози ҳамин аҳвол дин азизи ман, ҳама хел аҳвол бемаддор, бевай, намедонам ки бо чӣ, намефаҳмам вообще чӣ кор кунам, намедонам. охир дар ҳавои гарм, чӣ хел дар ҳавои гарм ҳам хел одам касал мешавад. ман мегӯям ки мумкин ки аз сабабе ки масалан кӯча гарм беҳад, ай кӯча мебиёӣ, обхӯрӣ ку ҳамхел дӯстони азиз беҳад бисёр аст. ман дар як рӯз чанд бор об мемонам, бутулка кӯдако об мехӯранд, худмо об мехӯрем. не ки оби падкран, оби хунук не дӯстони азиз. ман ҳеҷ вақт кӯдакомда оби падкран ё ки ягон кӯча қади кӯча об намемона. ҳама вақт дута бутулкашона мегирам. худам низ ҳама вақт ҳамин чой кам шуд, дар ҳам тифалда мемонам, ҳам графин, чойник пури чой. вақте ки тамом шуд графин, ай тифал мерезам, бо тифалда чой монда мемонам, меистада дронишки чтобы хунук шавад, графин холӣ шавад, реза мешавад. ҳозир мехоҳам як бор влажный уборка кунам, барое ки саҳар натонистам карда, монда будам беҳад. сиёвуш чиро шикастести бо? ана мехел ҳозир тез як бор ҳама хӯрок ҳастай ва камтар ҷамъгир кунам. ҷамъгиру ҳама ҷо як бор полоиш шуда буро мегӯм. баъд рафта то ними раҳ мерам, он тараф Нилуфара мебиёран очам. ана мехел дӯстони азиз, комментарияда нависен фикротуна. ман интизор, ман чанд вақте ки янгам буд, режим дига шуда буд, ҳамхел вай шуда будем гӯем, видеоҳо ҳар хела мебиромад, яъне ҳар соатда мебиромадак ва бисёр сёмка кардам. ман ҳамиқа блогерӣ мекунам, ҳамиқа сёмка мекунам, влог мекунам, бо всё равно пеши янгам шонда, пеши ягон одами дигада ман шарм медорам сёмка кардана ва аҳамият дода бошен. пухтупазу ва ёшона сёмка мекунам, звукша мегирам, барои он ки наметунам гап зада пеши янгам шонда умуман вообще дига каса наметунам гап зада. неки ҳаракат кардам ки вай кунам, сёмка кунам. телефони заряди ман тамом шудеста, уже ман 9 минут ки гап задестам. равам заряд монам ва либосҳои тах кунаму корума сар кунам. дӯстони азиз, ман корома кардаму берун биромадем. сиёвушкати мана майда рафтестем ва уже инҷода расидем. очамда телефон кардам ки очам ҳоли не, мо ҳозир камтар кор дорем, баъд мебироем, биё то хоная бо абрадна мотора гирифта мебарем. гуфтеса, барои ҳамин гуфтам хай майда мерам, яке шумо авс мебироен, гуфтам равем кани майда. ҳамин вай ҳамхел ҳаво гарм ки ҳамхел рафтестам, бӯи ҳама чӣ биромадестайда, ай гармия ҳаво. инҷа мошин як даст кати коляская ҳайкада намешад, барои ҳамин ҳамхел равем майда сиёвушкати. ой худо ба шукр,
ва ҳамачи худо ба шукр дӯстони азиз ба гармишам ба хунукишам не ки одамизод тоқати на гармӣ дорад на хунукӣ хунукӣ шавад мегӯӣ хунуки бадай гармӣ шавад мегӯӣ гарми бадай худо ба шукр хелием сиҳат саломат бошем ҳамамо гармишам мегзаронему хунукишам мегзаронем ولی هوای گوید بیروزگی من گوین دوای اینترنت ای پشتن پرده بیایم کن دیله چون کنی مادره جون نمیدونم کجای گمشته دوستان عزیز ما الان خانه آمده و خیلی که میبینین کرتما یانگام دختر پوشیده آمده مغازی با دیگریش نشان تان میتیم اینش پوشیدگیم خیلی بعد پگو حتما نشان میتیم چه خیلی دختری هر دوش یک خیلی دختری هستن فقط که اینش گویم که رنگش دیگه این کرته پوشیده رفتگیم من این با هم ماشا دیدن هم خیلی دوزنده باشه دوستان عزیز که دینا پاپلین خری امروز دختر تیانشه منه و به حد خوش رو آمادگی هست بینیم با پیشش ده چخل من خیلی سنگچوی خریدگیشون نشون داده بودم زدیان عجیب بود خوش رو شدگی هست با وای پیش کدام دوزنده رفتیان اویرلوک کردیان همشه وای کته پونستی با وای دستم داده اومدیان که پلی اویرلوک گفته نبینم انا خیلی دوستانی عزیز به حد من گفتم که خیلی کشودگی خوش رو بیاد کشودگ کردگی خوش رو آمدگی به حد معقول شدگ من ده وای من کریستیان که یکم بار دختگی نیستم همشم خیلی توجیکی هستن و پریاموی هستن و این کریستیان که نیست پیشش من فکر میکردم که کریستیان که پیش پشتش به حد کلون میشد که نیم خیلی مایده که اکورات نکردگی که вообще هم خوش رو آمدگی هم وای کریستیانکا هم پیشش مایده تو حتی ریزین کردیان شدیانکا انا خیلی دوستانی عزیز هازی با ایادم برومده یک پاپلین دیگه ده همینجا بودک و برای جیانچم گفتن میدوزیم هوا ایادم برومده که برم شونه و پاگا نصیب گرفته میبرم شد بعد وای میکنن اینو مش میکن میدوزن انا میخواد هم نیلوفر دایو هم وایده زولولا دا یک خیلی میدوزن افتادم خیلی دوستانی عزیز بیاین همین کسی ولاگ با آخر رسونیم و فکرم امروزا ولاگ دا بسیاری بعد گپ زدم من برای که خیلی بود که گپ زدگی نبودم هر دوستانی عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین ابونه شدن لایک موندن فراموش نکنین خیلی شد که من همین گپای نمیگویم نمیخوام